Салом, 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 дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Сомон Филм. Ин шабака барои хушҳол шудани шумо тасмим гирифт ва аз ин пас аксар силсилафилмҳои туркӣ маҳз аз ҳамин канал бо забони форсӣ ва бо забони тоҷикӣ баҳри шумо дастрас мегардад. Шабака Сомон Филм мебошад. Ногуфта намонад, ҳам дар Ютуб ва ҳам дар Одноклассник метавонед филмҳои ин каналро тамошо карда бошед. Админи канал кӯшиш мекунад сари вақт силсилафилмҳоро ба намоиш гузорад. Албатта, дар ин ҷо шумо низ нақши калонро бозӣ мекунед. Силсилафилмҳои пахшкардаи ин шабакаро ба ёру рафиқонатон ва ба шабакаҳои иҷтимоиятон низ пахш кунед, яъне поделиться кунед, то дигар нафарҳо низ тамошо карда тавонанд. Мо боварӣ дорем, ки заҳматҳои моро қадр карда, моро дастгирӣ мекунед.